ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини самонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза намур 12 мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои советски, мошинои замонавии нав, мошинои сечка, объёмни, простой, опел ва хачбек, сидан, астраҷи. ҳамаи намуди мошиное ки ба мо равон кардан, мо омода карда пешкаши шумо мекунем. дӯстон, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номери имо ба ҳисаби мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. курси имрӯза бошад 1152 сомония бошад. навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. Якум мошини фурӯшии имрӯза. Якум мошини фурӯшӣ ҳастая дӯстон, Toyota Camry 2 ҳастая ки американская дӯстони азиз ки сасияни беҳтарина. соли бароҷаш 2010 солае ки судишвориш бензини холия, объём мотораш 2.5 литра, коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балони 80%, 4 диска, кондиционер, электропакет, яъне ки салоншам тозаи кожни ҳамаш 100% кор мекунад. бе ягон камбуди хадавоишам мега нав кардем. срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 126 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хуби бардориам дорад. вариантҳои алиши ҳастанд бо квартира ки дар шаҳри Бохтар бошад ё ки замин дар шаҳри Бохтар бошад, алиш мекунем мега соҳиб шумо. ба кадом дӯстоне ки агарам хеле мошини арзон дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео ҳаст ки қайтон муомилаи хуб мекунанд. метавонед ки занг зада бештар маълумоташа аз худашон гирем. марамат занг занем. шумо бардорон агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номери имо ва саб рӯй кунед, реклама мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ваз 2106 ки чӣ хеле шумо мехостед арзоноша баҳри шумо пешкаш кунем. дӯстон, солша нагуфтиянд чандай, агар ки шумо харидор бошед аз худашон солша мепурсем. судишвориш бензини холия, объём мотораш 1 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони миёна, 4 дискаи худаш, родной краска, маълумоти пурра бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 6300 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега. ба кадомтон агар дар кор бошад, агар нафурӯхта бошад, метавонед ки мошина савдо карда гирен. марамат. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, Opel Astra F дар кузуфи хачбек, соли барои 6 1996 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 балони средни, 4 диска, хадавой, салон тоза, яъне ки мошин пусидагӣ надорад, дар ҳолати кори қарор дорад. срочно сум дар кора мега, ба ҳамин хотир фурӯш намондиам. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 24 000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот. ба кадом бардорӣ ки агар ҳамин хеле мошино дар кор бошад, рақамошон дар поёни видео ҳастанд ки метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. марамат. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Daewoo Nexia ҳастая ки соли барои 6 1994 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи мега соҳиб шум. мошин 4 балони пачка, моторша мега нав кардем, хадавоям дорад, газ бензин кор мекунад 100%, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин бе ягон камбудия мега свети радои серебристи срочно сум дар кора мега, ба ҳамин хотир фурӯш намондиам. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 8800 сомонӣ ки нархи ахироншай дига арзон намешавад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин мошин маъқул бошад, рақамошон ҳастанд, метавонед занг зада бештар маълумотша гирен. агар мошина нафурӯхта бошанд, шумо метавонед ки харенша. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, Opel Vectra A ҳастая ки дар кузуфи сидан шаҳад. дӯстони азиз, чихеле ки шумо бинед, инам хали Opel-ои Vectra-и ай сидан шаҳад. соли барои 6 дӯстон 1995 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объём мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика,
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балони 80%, 4 та диска, хадавоша мега нав кадаем, матоша 100%, бе ягон камбудӣ, аккумулятор мега надорад. Я аккумулятор мегирен, дига ҳама ҷош 100% маълумотои бештар бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 10,000 сомонӣ ки боз арзон мекунем мега фақат дар назди капот срочно сум дар кора мега. Дӯстони назди ин мошинара мода дина парфтадан агар ки шумо успед кунед, агар ки нафурӯхта боша метавонед ки савдо када гирен. мошино беҳади бад арзонаи марҳама. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra B, яъне ки Opel дуti дар кузуфи караван. соли бароишаш дӯстон 1998 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториша 8 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дар хона мондагӣ аст мега сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯше мега соҳибшон. 4 та балони миёна, 4 та дискаи худаш, салоншам тоза, бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар фурӯхта мешавад бо нархи 20,000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила мекунем мега дар назди капот. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел мошинои яъне ки дутии караван дар кор бошад, рақамошон дар поини видео ҳастай. агар ки успед кунед метавонед ки мошина рафта пеш бинед ва савдо кунед, марҳамат гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон як тарига Daewoo Nexi аст. соли бароишаш 1997 сола мега соҳибшон. 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторош 1.6 простой аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мега соҳибшон. ҳамин хел маълумот пешниҳод карда гизаста. мошин 4 та балони средни, 4 та диска, хадавои радной краска, салоншам тоза, бе ягон камбудӣ. мошина мега биё ай пеш бин мега баъд бо савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 13,000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега вақте ки мошина мега бием бинед, баъд савдоша мега далши мекунем. рақамошон дар поини видео аст дӯстон, метавонед дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, метавонед ки дар номери имо ҳасаб роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Starex ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед Starex-ҳои арзон монед на баҳри шумо Starex-и ба мо пешниҳод шид. соли бароишаш 2000 сола ки 34 дизел, объем моторош 2.5 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. аккумулятори пачка дорад, 4 та диска, 4 та балони миёна, яъне ки мошин мега камтарак меличовка кор дорад мега нагуфтиян чай меличовка кора мега ҳамин қаша хоҳем мекун нахоҳем мошина ҳай мекун мегардин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17,500 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахтай дар ҳамонҷа гашт ресае. агар ки ба шумо вариантош тоғир гирад дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед дига маълумоти пурраша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J аст ки соли бароишаш 1998 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балони нав, 4 дар электропакет, кондиционер. ҳуҷҷатҳои мошин мега то яъне ки моҳи январ мега баъд аз соли нав мега буд мешавад. мошин мега камбудиш фақат камтар мега краскаша лакош мега сӯхтага мега афтода. агар ки хоҳед як лакш мезанед дига ҳама ҷош 100% бе ягон камбудӣ срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестанд. дӯстони азиз, яъне ки ба фикрам нархи ахиронша хабо дига маълумотша мегирен. рақамошон дар поини видео марҳамат занг занед, бештар маълумотша аз соҳибаш гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон гурзавои танген аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед ки гурзавои танген монем арзоноша.
اینا باری شما دوستان آماده کردیم سالی برایشش 2005 سالی که коробкаш механикаи мошина мега сайстаниш беҳтарин дар ҳолати корӣ қарор дорад. мошин 4.50% дискаи худаш салоншам тоза мега, яъне ки мошин 100% мега бе ягон камбуди бештар маълумот ба телефон мефаҳмад мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 фурӯхта мешавад ба нархи 12000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила мекунем мега срочно сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯш дамондиам. рақамошон дар поини видео аст дӯстон, агар шумо харидори аниқ бошед метавонед дига маълумотша гиред. мошини фурӯши навбатӣ ҳастад дӯстон, ваз 2107 ҳастаи маладиёшини дӯстон, соли бароишаш 2002 солае ки судишориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моториш 1.6 литри простой ҳастаи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад мега соҳибшон. маълумоти мошин рости гап дӯстон кам ҳастаи аз худашон мегирен. 4 блони средни дискаи худаш салоншон мега нағза дар ҳолати корӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи яъне ки кони бодом, шаҳри кони бодом фурӯхта мешавад ба нархи 8500 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мекунем мега дар назди капот. соли бароишаш 2002 солае. ба кадоми шумо агар дӯстон агар ҳамин ҷо қариб бошад, агар кони бодом рафта тонед, метавонед ки мошина савдо када арзон када гиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи дӯстон, Opel Astra F ҳастаи ки дар кузуфи хатчбек, соли бароишаш 1996 солае ки судишориш бензин газ дорад кор мекунад. объём моториш 1.6 литри простой коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4.80%, 4 дискаи рамашка, салон тоза, родной краска, без задаги пӯшидаги мега срочно сум дар кора ба ҳамин хотир фурӯш намемонад арзон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт фурӯхта мешавад ба нархи 29000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадом бардорем ки хеле мошини хатчбеки арзон дар кӯ бошад, рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. марҳамат, занг занед. шумо агар хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира барои фурӯхтан, барои реклама кардан, метавонед ки дар номери имо ба саб рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. дӯстон, ин буд ки 12 мошини фурӯшӣ доште пешкаши шумо кардем. то видеои оянда, худо нигҳбони ҳамаи шумо.